Ссылка ки дар таги комментарий мешавад, дар омада регистрация кунед, 50 рубл пур кунед, мо шумо да 100 рубл дар шоти телефонтон мегзаронем. Ҳамчунин бо промокоди Олам 5000 рубл шуморо бонус мекунам, ба шарте ки шумо 5000 дар шотон пас. Салом ба тамоми тамошогарони шабакаи оламӣ харид ва фурӯши мошинҳо. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Сидиқ. Дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо бо шумо мошинбозори Душанбе танҳо ва танҳо беҳтарин ва беҳтарин мошинҳои фурӯшӣ арзон бо состояние хуб мебошад. Дӯстони азиз, ҳатман нависед дар комментария, кадом мошинҳоро мо бештар пешкаш шумо гардонем, ва фаромӯш насозед, ин навори мо арзандаи як лайки шумо нест, вале ҳатман лайкзорӣ кунед ва наворро поделиться кунед, дӯстони азиз, дар шабакаҳои интернетӣ. Ва ҳамчунин фаромӯш насозед, ссылка е ки дар комментария мешавад, ҳатман илтимос дароед. Бародарони азиз, ба шумо мехостам як шабакаеро тавсия диҳам. Шунидан кай бувад монанди дидан. Таги хок шуд, ки охир ҷояш. Хуб, бародарони азиз, шумо гӯш кардед, чӣ гуна ғазал мехонад. Хуб, дар шабакаи бародар ҳамин хел ғазалҳо ҳаст. Ин ғазалҳоро аз ягон кас намегирад, ин ғазалҳоро худ эҷод мекунад. Мисол, бо ғазалҳое ки нав дар ин аср ҳастак, дар ин 2020, 2019, ҳамин хел ғазалҳои хубро эҷод мекунад, бо оҳангаш ҳамаша худаш эҷод мекунад ин бародар. Хуб, бародарамон Қоҳирҷон ҳамин хел, бигем ки, наворҳои хуб, ҷолибро пешкаш шумо метавонад бикунад. Фақат дастгирӣ аз шумо лозим мешавад, ки даромада подписаться кунед ва лайкзорӣ кунед дар шабака. Хуб, ссылка ш дар комментария ва дар описании видео ҳатман мешавад. Дӯстони азиз, даромада як бор ҳатман бинед, маъқул мешавад, иншаалло. Опел Хэтчбек, бародаро, 97 сола, газ бензин, ай газ бензин, газ бензин, бародар. Чорта балон нав, дисковаш престижный, коробка простой, бародар. Ҳуҷҷатҳошан қайнам, ҳуҷҷатҳош як сола ҳуҷҷат доранд. Нархи чанд та мешина? Панҷта савдо мешавад. Дутари пеши пакет, коробка ш механик, кондиционер дора, кондиционерш кор мекунад. Аби моторш як шаш просте. Toyota Corolla, бародар, соли 26, 2007, Toyota Camry. И бензини холи аст? Газ бензини евро 4. Американка, бародар. Бародаро, дидари ақиб электропакет, як сол на ҳуҷҷат дора, салонаш тоза. Нархи чанд та мешина, эй бародар? Нархи чанд та мешина? 90 мешина, бо савдо дора, бародар. Чордара электропакет, коробка ш механик, кондиционер дора, кондиционерш кор мекунад, бародаро. Авен моторш дай, бародаро, ду чор. Опел Хэтчбек, бародаро, 97 сола, газ бензина. Оно акам. Дар яхириш басой. Ҳуҷҷатҳошан қара? Ҳуҷҷатҳошан қайна? Буд шудаган ҳуҷҷатҳошан. Дари пеши электропакет, коробка ш механик, кондиционер дора, кондиционерш кор мекунад, люк дора, бародаро. Нархаш 40 та, бародар. И газ бензин нест? А, бародар, бахшиш, бензини холи буд. 4 та баллонаш нав буда. Опел Караван бародар, соли барошаш 98 сола. Газ бензин ай? Газ бензин да. Бародар, состояниеш созай, 4 баллонаш нав буда. Ҳуҷҷатҳошан хайна? Як сола ҳуҷҷат дорад. Рафта бародар. Салонашон тоза. Нархи чанд та мешинад? 35 ҳазор савдо мешавад. Дар пеши электропакет, коробкаш, механик, кондиционер дорад. Кондиционерш кор мекунад? Кондиционерш кор мекунад? Кондиционерш кор мекунад. Объем моторш 1.6 простой. Моторш бародар. Опел седан бародарон 97 сола. Газ бензин. Газу бензин да. 4 баллонаш навай бародарон. Дар яқи простой. Ҳуҷҷатҳошон қайна? Як сола ҳуҷҷат дорад бародарон. Нархи чанд та мешинад? Нархиш 23 та гуфтем, бо савдо мешавад. 14 простой, коробкаш механик. Кондиционер дорад? Кондиционер надорад. Объем моторш 1.6. ВАЗ 21015, сол барошаш 2004 бародаро. Бензини холӣ ай? Бензини холӣ ака? Бензини холӣ. Ҳуҷҷатҳошан қайна? Ҳуҷҷатҳошан қай? Як сола ҳуҷҷат дорад. Як сола ҳуҷҷат дорад. Нархи чанд та мешавад? Нарх 22 бо савдо мешавад. 22 бо савдо мешавад. Электропакет, коробкаш механик. 22 бо савдо мешавад. 22 бо савдо мешавад бародарон. Меша. Абе моторш 1.6. 1.6. 1.5 бародар. Мерседес точка бародар. 98 сол гуфтем, на? 98 сол. Газ бензин? Газ бензин. Газ бензин да бародар. Дар яқи простой салонаш набарда тоза ҳай. Ҳуҷҷатҳош як сол на, тонировкашам чишам, а? Ҳуҷҷатҳои мошин як сол на. Дар пеш электропакет, коробкаш механик. Кондиционерш кор мекунад? Кондиционерш кор мекунад. Нархи чанд та? 55 та. Бо савдо мешавад бародарон. Объем моторш 1.8. Моторш 1.8. Opel Duty бародарон 2000 чанд гуфтем? 96 сол? 96 сол бародарон. Газу бензин ай бародарон. Дар яқиш бастой. Ҳуҷҷаташ чанд? Ҳуҷҷат 6 моҳ. 6 моҳ ҳуҷҷат дора, бародар. Чордар пластовик, коробкаш механик. Кондиционер дора? Кондиционер дора? Кондиционер дора? Кондиционер надора, люк дора. Нархш чанд ҳа? Нархш 27 бо савдо. 27 бо савдо мешавад. Таваққуф исмеш не? Абе моторш як шаша? Моторш як шаша. Opel Duty, бародаро, 99 сола. Газ бензин ай? Газ бензин, гази чӣ мемонам. Дар яхиш маҳкам. Дар пеш электропакета, бардора, коробкаш механика. Кондиционер дора? Кондиционер чикор мекунад? Ҳуҷҷатҳо шанхайна? То Тоисон ҳуҷҷат дора, бародар. Нархи чанд мешина? 43 ҳазор. Нархаш 43 та, бародар. Абе мотор чанда? Як шаши 16 дадам. Салом алейкум, ҳамватанони азиз! Ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, ки идомаи бозии лотерея давом дорад, муҳлат кам мондааст, аксарияти билетҳо фурӯхта шудааст. Бародарони азиз, ба ҳамаи шаҳрвандҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз кишвар хоҳиш мекунам, ки дар бозии лотереяи мо автомобили Кия Рио, соли таваллудаш ба забони ёвонӣ бигирем 2017, бозӣ дар шаҳри Москва қарор мегирад. Дар бозии навбатии мо, ки дар ин ҷо бо иштироки Шермаҳмади Ёвонӣ мегузарад, телефон Samsung A50 50, 10 дона, телефон Samsung A20, 10 дона, Samsung A10, 10 дона, телефон Honor 8, 10 дона, iPhone 8, 3 дона, микроволновка барои шикамтон авқотҳои хунук нахӯрем, 5 дона, пылесос барои чангои хонатон гирифтан, 5 дона ва барои шаҳрвандоне, ки дар мулки ғариби сахт интизори хонадон мекашанд, як чиптаи ҳавопаймо ба самти сафари Душанбе. Аз хоҳишмандо иҷро мекунем, ки рақамҳое, ки дар поёни телефон гузошта шуда, аз ин рақамҳо истифода баред, фурсатро аз даст надиҳед. Билетҳо қимат нестанд, 600 рубл, 600 рубли русӣ. Агар билетҳо тезтар фурӯхта шаванд, дар ин бозии мо бо тӯҳфаҳои дигаре ҳам шуморо интизор аст.